салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон. Билетҳои арзон аз канали мо шумо канали фикри шумо номерҳо дар зери навор мешавад. Занги шуморо интизор ҳастем. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. се як бародар ба мо наистанд, гуфтан як ҷура доштам, хеле ҷураи наздик будем, дӯст будем. гуфтан мо дӯст мешуморем, дӯсти наздик мешуморидам. соҳиби вазифа шудан ин дӯст ва ба занги ман ҳозир ҷавоб наметиҳам. акун ман дар ин замона намедонам ҳозир дӯстӣ, рафиқӣ, дӯсти ҷонӣ мақсад бошад ё не. дӯстон мешаванд се намед, агар хато накунам, ҷонию, нонию, забонӣ. баъзеҳо бо забон фақат дӯст, баъд як коратон ки фуромад бо забон мегӯям ман нестам дар ҷои даркорӣ. барои аввай баъзе бародаре ки соҳиби мансаб мешавед, дар хотир набароред ки ин мансаб як умра нест. имрӯз дар шумо аст, пагоҳ буд дар як каси дигар. ҳаракат кунед, заминӣ бошед. мансаб ки баромадан ба баъзеҳо раис ки шудан, саломи ҳамон бародарашонро алик намегиранд. аз хотир мебароранд рӯзҳое ки як ҷо нишаста буданд. хеле ки мегӯянд мард он касест ки гузаштаи худро фаромӯш накунад. барои аввай ҳаракат кунем, хоксору ҳалиму заминӣ бошем. барои чӣ ки як рӯз не як рӯз ин мансабу ин ҳама чиз аз даст метиҳем, боз ҳамон замин ба меравем. чӣ мегӯн? ҳамон замин бо мо суд мекунад. ҳамаи мо меравем ҳамон замин ба ҳама ин чизи дунё як времени аст. ҳаракат кунем, як соҳиби мансаб ки шудем, худро ва худоро фаромӯш накунем. дӯстоя бо кӣ будем, бо кӣ нишастем, ҳаракат кунем, кори хайр кунем. ҳамин дунё фақат кори хайр мемонад. дӯстои азиз, бояд ҳамеша натонем, агар телефона ҷавоб диҳем, гӯем ки наметонем. телефон мекунам, мегӯд ҷавоб наметиҳад. раис шудагӣ. ман медонам одаме ки раис набуданд, ҳамхе мегаштанд, салом алейк мекарданд, баъде ки раис шуданд ва гаштану дига хе шуд. ҳамин рӯзаам дидем, ҳамхе одамоам дидем. боз чӣ гӯям? барои ҳамон дӯст гуфтем ки гуфт ки як навор кунед дар ҳамин бобат. мо ка шоирам нестем, ягон чизе медонистем гуфтем. дӯст он бошад ки гирад дасти дӯст аз парешонҳолию дармондагӣ. дӯстӣ фақат рӯзи хурсандӣ накунем, як рӯзи бадамоям дӯст бояд дар барамо бошад. гар бар сари нафси худ амири марди бар куру карат нуқта нагирӣ марди. мардӣ набувад фитодару пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ марди. ҳамеша мард бошем, дастгири якдигар бошем. номи мардия ҳамин дурӯға гирифта нагирем. боқӣ дар амони алло бошед. агар ягон касро озор додем бахшиш.